ассалому алейкум, бародарои азизи гиромӣ, ҳамватанон, ҳамдиёрон. имрӯз вақте расидааст ки мову шумо бояд аз хоби гаронхезем ба ҳамамон даст ба даст кунем, ба як даст, ба як мушт, ба як ҳаракат бояд ватанро озод кунем. аз хоби гаронхезему ва ҳеҷ вақт дига дар таърихи худмон ин хатогиҳое ки кардем дар 23 сари сол ки доимо хомӯш будем, ин тарса аз худмон дур кунем. ман умед дорам ва орзуву ҳавас дорам ки дар рӯзҳои наздик ватани мову шумо озод меша аз ин режими палид, аз ин режими бадбахт, аз ин авлоди бадбахте ки дар болои сари тоҷикистон омадаги ҳастанд. дигар гапе нест ки дар ино гапзда нашава. аз ин касратиҳо, аз ин касофатиҳо, аз ин наҳсиҳое ки ҳастанд, ҳамаш гуноҳи як авлод аст ки ба хотири боии худшон ҳаракат карданд ва мардуми мову шуморо дар ба дар карданд. дӯстои азиз, аз хоби гарон хезен, аз хоби гарон хезен ва аз хоби гарон хезен, бародаро.